ассалому алайкум ҳамватанони азиз. Чӣ хеле ки ман дар навори пешин гуфта гузаштам, аз 10 март Италия дар карантин ҳаст. Мехостам чӣ хел карантин гузашта истодааст дар ин давлат, чанд фикру мулоҳизаҳои худро ба шумоён баён намоям. Мехостам гуфта гузарам ки дар ин рӯзҳо чӣ амалиётҳо аз тарафи давлат, аз тарафи ташкилотҳо, аз тарафи мардум барои дастгирӣ дар ин рӯзҳо мегузарад. Ба алоҳидагӣ гуфта гузарам. Якум, дастгирии давлатӣ. Чӣ хеле ки гуфта гузашта будем, ҳамаи донишгоҳҳо ва мактабҳо ба тариқи онлайн гузаштанд. Дарсгузорӣ дар он бо намуди онлайн мегузарад ва оилаҳое ки дар он донишҷӯ ва ё мактабхонаҳо ҳастанд, пардохти интернет пурра давлат ба дӯши худ гирифт ва онҳо онлайн дарс мегузаранд. Дуюм, ҳамаи хизматгузории давлатӣ, хизматгузории корхонаҳои гӯем ки давлати ҳукуматҳои шаҳр, ноҳияҳо ҳама ба тариқи онлайн гузашт. Яъне бо тариқи интернет дархости худро кардан мумкин аст. маоши коргарони ташкилотҳои давлатӣ, корхонаҳои давлатӣ ва ё компанияҳо, фирмаҳо пурра пардохт карда мешавад. Гарчанде коргарон дар хона дар карантин шида бошанд ҳам. Ҳоло намуди чӣ гуна корхонаҳои бузургро дастгирӣ кардан дар қарори ҳукумат баррасӣ шуда истодааст дар парлумон. Лекин новобаста аз ин маош пардохт шуда истодааст. ҳамаи намуди пардохтҳо, пули об, барқ, газ дар вақти карантин қатъ карда мешаванд. Яъне мардум пардохт намекунад ин намуди пардохтҳоро. Кредитҳо, ипотекаҳо дар банкҳо муваққатан пардохти онҳо низ қатъ карда шудааст. Лекин он маънои онро надорад ки пурра ҳоло ба пауза гузаштанд гӯем ки мешавад. Мумкин аст баъди карантин давом дода шавад. соҳибкорҳои инфиродӣ, яъне индивидуальный предприниматель, ҳар як индивидуальный предприниматель 800 еврои дастгирӣ аз тарафи давлат ба суратҳисоби худ гирифтанд. худи ман низ соҳибкори инфиродӣ ҳастам ва ба суратҳисоби ман ин маблағ ворид шуд. оилаҳое ки кӯдак доранд ё камбизоат ҳастанд, ба ғайр аз ҳамаи он пардохтҳои ба ғайр ҳамаи он гӯем ки пособиҳое ки онҳо мегирифтанд барои кӯдакон, барои кӯдаки майда ё барои 3 кӯдак, ҳамаи он пурра ба мардум пардохт карда мешавад. Лекин ғайр аз ин то 500 евро ба ҳар як оила кӯмаки иловагӣ барои харидани озуқа кӯмак карда мешавад ба оилаҳо. оилаҳое ки кӯдаке доранд ки ба боғча мерафт пеш аз карантин, вақте ки боғчаҳо ба карантин рафтанд, агар падар модар кор кунанд, корхонаи онҳо фаъолият карда истода бошад, аз тарафи давлат 1000 еврогӣ барои ҳар як кӯдак пули бебиситер, яъне пули няня пардохт карда мешавад ки он оилаҳо метавонанд ягон нафарро ҷалб кунанд барои нигоҳ кардани кӯдаки худ. умуман гирем қарори ҳукумат оиди дастгирии мардум ва корхонаҳо, ташкилотҳо аз 120 банд иборат аст. ҳамаи онро ҳозир ман дар ёд надорам ва ба амалӣ намудани ин қарори ҳукумат 350 миллиард евро аз тарафи ҳукумат ҷудо карда шудааст. анакнун аз тарафи соҳибкорон, корхонаҳо ва ташкилотҳо чӣ намуди дастгирӣ
дар ин рӯзҳои вазнин карда шуда иҷро шуда истодааст. Мехостам як ду сухан гӯям. албатта якум дуюм рӯзҳое ки карантин эълон шуд, каме паника вуҷуд дошт. ҳама ба мағозаҳо, супермаркетҳо рехтанд барои захира кардани хӯрока. лекин ин чиз тез аз байн рафт. мағозаҳо чӣ хеле ки пур аз маҳсулот буданд, ҳамин хел боқӣ монд. як чизро бояд қайд намоям ки ягон намуди маҳсулот қимат нашудааст. ҳама нархҳо чӣ хеле ки буд, ҳамин хел истодааст. фақат даромадан ба мағозаҳо, бозорҳо бо навбат шудааст, ба тариқи навбат. як бар як иҷозати вуруд шудан медиҳанд. дар назди ҳар як супермаркетҳо, бозорҳо ҷои махсус ташкил карданд ки онҷо ҳар як харидор метавонад вақте ки барои худ харид мекунад, ягон маҳсулоти хӯрока, озуқа барои ҳамбизотон низ гузошта раванд. Мехаранду берим баромада онҷо гузошта мемонанд супермаркетҳо. баъд касе ба он ниёз дорад, метавонад аз он ящикҳо ба худ хӯрока гиранд, ё худи супермаркетҳо рӯйхати камбизотонро ки дар ин маҳал зиндагӣ мекунанд доранд ва бо воситаи курьерҳо ба хонаи онҳо он маҳсулотро равон мекунанд. ғайр аз ин дӯконҳои меваи сабзавот ки асосан ба муҳоҷирон тааллуқ дорад, ба муҳоҷироне ки аз давлатҳои араб омаданд, аз давлатҳои осиё омаданд, онҳо низ дар даромади мағозаҳои худ махсус ҷойҳоро ташкил карданд, ящикҳо монданд ки онҷо худи соҳиби ҳамин дӯконҳо маҳсулотҳои гӯем ки меваи сабзавотро мегузоранд ки шахсе ки пул барои харидорӣ надошта бошад, метавонад аз онҷо гирад. як чизро бояд қайд намоям ки ягон каси доро аз онҷо бепул бошадам ягон чизро намегирад. баръакс шахсони доро ки товони харидани пул доранд барои хариди озуқа метавонанд вақте барои худ харид мекунанд дӯконҳои меваи сабзавот дусе намуди маҳсулоти дигарро барои камбизотон харанду вақти баромадан дар он ящикҳо гузошта раванд. чунин ящикҳо қариб дар даромадгоҳи ҳар як хонаҳои истиқоматӣ ҳам вуҷуд дорад, яъне подъездҳо. онҷо худи истиқоматкунандагони ин биноҳо хӯрока мегузоранд барои ҳамсояҳои камбизоати худ. ягон чизро мегузоранд, чизи дигарро ба худшон лозим бошад мегиранд, яъне ба якдигар кӯмак мерасонанд истиқоматкунандагони он бино, новобаста аз миллаташон, наҷоташон, новобаста аз динашон, дигар якдигарро дастгирӣ мекунанд. калисоҳои католикӣ ва масҷидҳо ҳам кӯмакро ба роҳ монданд. мисол касе камбизоат бошад ё оилаи калон дошта бошад, метавонад онҷо рафта худро номнавис кунад ва калисоҳо ва масҷидҳо ба хонаи онҳо ҳар ҳафта дар якчанд коробкаҳо хӯрока, равған, орд, биринҷу дига гӯшт ба хонаи онҳо ҳар ҳафта дар як ҳафта як бор равон мекунанд. яъне аз тарафи гӯем ки хӯрокворӣ мардум ягон мушкилӣ надорад. нархҳо чӣ хел бошад ҳамин аст, касе гурусна намемонад. барои дастгирии мардуму давлат дар ин рӯзҳои вазнин брендҳои машҳури Италия низ камар бастанд. мисол ман якчанд мисол оварда метавонам. мисол заводи Феррари ки мошинҳои қиматбаҳо мебароранд, барои истеҳсоли таҷҳизоти тиббӣ оғоз карданд ки ба ин рӯзҳои вазнин ба гӯем ки беморхонаҳо ва шифохонаҳо кӯмак шавад. яъне заводи мошини Феррари таҷҳизоти тиббӣ бароварданро оғоз карданд. ғайр аз ин бренди машҳури Гуччи барои маскаҳо, барои коргарони тиб, барои аҳолӣ маскаҳои гуногунро дӯхтанро оғоз карданд ва онҳо бепул ба ташкилотҳо ва корхонаҳо тақсим карда мешаванд. худи ҳамин хел бренди Армани барои коргарони тиб
либосҳои муҳофизатӣ, яъне защитни костюм медӯзанд ва беморхонаҳоро бо ин гӯем ки либосҳо таъмин мекунанд. Бренди машҳури Versace булгари барои истеҳсоли антисептикҳо оғоз карданд, ки дар рӯзҳои аввали эпидемия дарёфт кардани антисептикҳо хеле душвор буд. ин ҳама боис шуд, ки дар муддати кӯтоҳ дар қаламрави мамлакат маскаҳо ва антисептикҳо дастрас шуд ва ҳоло бисёр ташкилотҳо, корхонаҳое ки фаъолият карда истоданд, коргарони худро аз ҳисоби худашон бо маскаҳо, дастпӯшакҳои якбор истифодабаранда, одноразовые перчатки таъмин карданд. ва дар аптекаҳо дигар маскаю дигар чизҳо аз дигар пайдо шуд. ба фикри ман ҳамин дастгирии ҳаматарафаи ҳам давлат, ҳам корхонаҳо, ҳам соҳибкорон, ҳам мардум ба якдигар боис шуд, ки Италия аз ин фалокат оҳиста оҳиста берун баромада истодааст ва ҳозир қарори ҳукумат тайёр аст, ки аз 5 май аллакай бисёре аз корхонаҳо ба кор медароянд ва як қисми маҳдудиятҳо аз 5 май оҳиста оҳиста аз байн бурда мешавад. ва ман умед дорам, ки то тобистон Италия аз ин фалокате ки ба сари он омадааст берун мешавад ва яке аз давлатҳои зеботарини дунё гашта ба ҳаёти пешина бармегардад. дар бораи оқибатҳои ин пандемияи коронавирус COVID-19 ва таъсири он ба аҳолии Тоҷикистон, ба мардуми Тоҷикистон мехостам як видеои дигар кунам, ки ҳаракат мекунам ин видеоро дар рӯзҳои наздик, мумкин аст пагоҳи дигар ба пешкаши шумо намоям. барои имрӯз ташаккур барои диққататон. раҳмат. саломат бошед. ба шумо тани сеҳат, хотири ҷамъ орзумандам.